зафар дар Русия бо патент кор мекунад, аммо мисли дигар муҳоҷирон мехоҳад ҳаққи иқомати муваққатӣ ё худ РВП ба даст биёрад. ин ҳуҷҷат иқомати муҳоҷиронро то андозае дар Русия осон мекунад. Зафар мегӯяд қаблан чунин иҷозаро дошта, аммо муҳлаташ ба охир расид, зеро он фақат барои 3 сол дода мешавад. феълан Зафар аз рӯи патенти корӣ новобаста аз даромад маҷбур аст ҳар моҳ ба давлат 5000 рубл супорад. Бар илова корде аз маошаш пули андоз ва нафақаро месупорад. По РВП и вид на жительство работать удобнее будет. бо иҷозати иқомати муваққатӣ кор кардан роҳаттар аст. ҳатто агар муҳоҷир ба ватанаш биравад, он ҷо низ дарди сараш камтар хоҳад буд. агар ҷои кори худ доштан мехоҳӣ, иҷозати иқомати муваққатӣ талаб мекунанд ё иҷозаи иқоматро. ҳарчанд мо бояд бо патент кор кунем, аммо вақте ба корфармо мегӯӣ ки патент дорӣ, бо ҳар баҳона ба кор қабул намекунад. Они уже что-нибудь такое придумают, да? вазорати корҳои дохилии Русия мегӯяд аксари муҳоҷирон дар фикри доштан ё соҳиби ҳаққи иқомат ҳастанд ё иҷозаи муваққатии иқомат доранд. онҳо ин санадро барои он мегиранд ки ҳар моҳ пули патент насупоранд ва бо ҷомеаи Русия ҳамоиш наёбанд. нашрияи русии Коммерсант менависад, аз ин рӯ вазорати корҳои дохилӣ мехоҳад барои дорандагони чунин санадҳо андози иловагӣ таъин шавад. андози иловагӣ ба мисли пардохти ҳармоҳаи муҳоҷироне хоҳад буд ки патент доранд. дар ҳамин ҳол ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ин пешниҳодро муваффақ арзёбӣ намекунанд. вазорати корҳои дохилӣ дар тавзеъи ташаббуси худ мегӯяд соҳибони ҳаққи иқомати муваққатӣ имкони истифода аз хадамоти иҷтимоӣ мисли кӯдакистон, таълимгоҳҳо ва доштани бимаи тиббиро фароҳам мекунад. аммо аз чунин ҳуқуқ дорандагони патент низ бархурдоранд. тибқи маълумоти дарёфтӣ, ин навгонӣ ба хориҷоне дахл дорад ки аз ҷониби шахсони воқеӣ киро мешаванд. аммо ин ҳам ба ақидаи ҳуқуқшиносон иҷрошаванда нест, зеро таҷриба нишон медиҳад шахсони воқеӣ ҳеҷ гоҳ кормандонашонро расман сабти ном намекунанд. ҳукумат бурд мекунад, зеро медонад ки муҳоҷир дар куҷо сабти иқомат шудаву ба чӣ навъи фаъолият машғул аст. аммо агар ин иқдом дар нисбати дорандагони иҷозати муваққати иқомат амалӣ шавад, он гоҳ гирифтани ин санад ки гарон аст ва ба осонӣ даст намедиҳад, барои муҳоҷирон манфиатовар нахоҳад буд ва онҳо ғайриқонунӣ зиндагӣ хоҳанд кард. мақсади ташаббуси вазорати корҳои дохилӣ амалӣ кардани консепсияи давлатӣ барои солҳои 2019-2025 аст. яке аз ҳадафҳои он ҷалби дарозмуддати муҳоҷирон ба кишвар аст, аммо ба бовари ҳуқуқшинос ин пешниҳод натиҷаи баръакс медиҳад. барои ҷалби ин гуна муҳоҷирон бояд баръакс буду боши онҳо осонтар карда шавад. бояд барои хориҷиён ва корфармои ӯ буду боши қонунӣ ба манфиат бошад. ҳоло баръакс ғайриқонунӣ будан барояшон беҳтар аст. ҳукумат таҳдид мекунад ки эҳтимолан ягон таҳримро ҷорӣ хоҳад кард, аммо дар айни замон барои ҳавасмандгардонӣ на шаҳрвандони худ ва на хориҷиён коре намекунанд. бо ин ҳама ҳанӯз маълум нест вазорати меҳнат ва вазорати иқтисоди Русия ба ин пешниҳод чӣ назар доранд.